Салом бинандагони хабар тиҷӣ. Ин соатҳо дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд таҷлили Наврӯз 2020 идома дорад. Дар тантанаҳои наврӯзӣ президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон ширкат дорад. Дар Тоҷикистон имрӯз аз ҷашни эҷодии Наврӯзии аҷам ҷашн гирифта мешавад. Хуҷанд қаблан СҷБ бо ирсоли як нома унвони дастгоҳи раиси ҷумҳур дархост карда буд, ки аз баргузории ин ҷашн худдорӣ варзанд. Наврӯзи байналмилалӣ имсол ба Тоҷикистон 20 март соати 8:50 бо вақти маҳаллӣ расид. Зимнан бо қарори раиси ҷумҳурии Тоҷикистон сар аз 21 март то як ҳафта дар саросари Тоҷикистон аз Наврӯз ҷашн гирифта мешавад. Наврӯз ҳамчун қадимтарин ҷашни то ба имрӯз боқимонда дар моҳи сентябри соли 2009 ба феҳристи асории фарҳангии инсонияти ЮНЕСКО шомил гардид ва дар поёни моҳи феврали соли 2010 аз ҷониби маҷмаи 64-уми анҷумани куллии СММ 21 март рӯзи байналмилалии Наврӯз эълон карда шуд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред? Наврӯз хеле аҷиб гузаштааст ва ман интизорам, ки шумо ба ҳаматон ба Наврӯз будед ва видеоҳоро хело ҳам хушрӯй зебо гардид ва хеле шодем, ки Наврӯзро гузарондам. Хеле шодиҳо бисёр шуд, вале коронавирус нест, ҳоло намешавад дар Тоҷикистон. Дар ҳамаи дунё мешавад, лекин дар Тоҷикистон намешавад. шумо чӣ фикр доред? Ҳатман нависед.